салом бинандаҳои азизи озодӣ. Як сол пеш дақиқан 16 апрели соли 2020 додгоҳи ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе Далер Шарифов, рӯзноманигори мустақил ва фаъоли ҷомеаи шаҳрвандиро ба 1 соли зиндон маҳкум кард. Далер бо гумони барангехтани кинаву адовати миллӣ ва мазҳабӣ 1 сол дар зиндон адои ҷазо кард, ҳарчанд худаш аз оғоз мегуфт ки бегуноҳ аст. Далер Шарифов пас аз адои ҷазо дар озодӣ аст ва имрӯз дар меҳмонии барномаи мо қарор дорад. Далер, озодӣ муборак бошад. хуш омадед ба барномаи мо. лутфан мегуфтед ки ба ҳукми додгоҳ чӣ баҳо медиҳед? Дар он нуктае буд ки шумо эҳтимолан қабул дошта бошед? рости ман ҳамон рӯзи 16 вақте ки сухани охирон ба ман дода шуд, ман дар ҳамон ҷо гуфта будам ки ман дар ҳамин бахш, яъне дар ҳамин қисми ҳамин модда, яъне барангехтани кинаву адовати миллии худамро гунаҳгор ҳисоб намекунам ва ин сухани охирини ман дар додгоҳ буд ва ман то ба ҳанӯз дар ҳамин фикри худ ҳастам. оё аз қабл медонистед ки боздошт мешавед? агар бигӯям куллан бехабар будам, нодуруст аст. Агар бигӯям пурра огоҳ будам, ин ҳам нодуруст аст. Ман аз соли 2015 вақте ки ин ҳодисаҳое ки дар кишварамон рух дод ва қисме аз мардум ҳиҷрат кардан, қисме фирор кардан, қисме мавқеашонро тағйир додан, вақте ки ман дар ин кӯчаҳои Душанбе мегаштам, ба ҳар коре меомадам, мерафтам ё бо дӯстонам суҳбат мекардам, аксар дар раҳ ё ки дар нишастҳо ба ман ҳамин пешниҳод мешуд ки мо биравем, шояд рӯзе боздошт шавем. ин чиз буд, мақсад бисёр таъкид мекардан баъзе афрод ва ман ба ин сол ҳамеша посух медодам ки мо чӣ кор кардем, яъне муртакиби чӣ ҷурме шудем, муртакиби чӣ ҷинояте шудем ки бояд боздошт шавем. магар дӯст доштани ватан, магар эҳтиром ба қонунҳои ватан, намедонам, магар гуфтани камбудиҳо ё мушкилиҳое ки дар ҷомеа ҳаст, ин ҷиноят аст. ман эҳсос мекардам ки шояд як рӯзе, шояд бо як сабаби ночиз ҳам бошад, ин ҳодиса ба сари ман биёяд. албатта ин эҳтимол ва эътимоди 100% набуд, вале як нигарониҳои вуҷуд дошт ва ҳанӯз ҳам ин нигарониҳо вуҷуд доранд. вақте нисбататон айб эълон шуд, оё медонистед ки чанд сол ҳукм хоҳед гирифт? бале, ин ҳукм барои ман то андозаи ғайри чашмдош буд, вале ба ҳар сурат ман ба ин назарам ки набояд рӯи ҳодисаҳо, рӯи он ҳаводисе ки болои инсонҳо меояд зуд қазоват кард. мо дар ҷое нестем, дар ҷое набудем ва намедонем ки болои сари инсонҳо чӣ мегузарад, чӣ шуд, зуд қазоват мекунед. ман намедонам ки ин додрасҳо бар мабнӯи чӣ, шояд онҳо донишгоҳ хондан, таҳсил кардан, шояд он қонунҳо медонанд, вале ман аз ин метарсам ки ин ҳама қазоватҳое ки мо болои инсонҳо мекунем, ин ҳама қазоватҳо, андешаҳо, довариҳое ки болои инсонҳо мекунем, шояд рӯзе ба худамон баргардад. пешниҳодам ин аст ки бародарон, хоҳарон, дӯстон, ё намедонам мансабдорон, ё муфаттишон, ё додрасон, дар масъалаи қазоват, дар масъалаи ҳукм баровардан хеле бояд эҳтиёткор бошем, хеле бояд дақиқкор бошем ки ин хеле як масъалаи нозук аст ва ман фикр мекунам шояд ин яке аз масъалаҳое бошад ки ҳукми нодуруст, қазовати нодуруст, андешаи довари нодуруст шояд паёмадҳои нодуруст ҳам дошта бошад. оё дуруст буд ки баъди дастгир шудан дигар рӯзноманигорон гуфтанд ки Далерро барои озодандешӣ зиндонӣ карданд? ҳамин моддае ки ман ба он ҳукм гирифтам ишора ба ҳамчун чизе мекунад, яъне як инсон андеша гуфтааст, назар гуфтааст ё чизе навиштааст ки намедонам дар он зиёдаравӣ шудааст ё камомад шудааст, ба ҳар сурат ҳар чизе ки ҳам буд ба хотири андеша буд, ба хотири афкор буд, ба хотири навиштан буд. ҳоло боз мегӯям ки вақт беҳтарин муфаттиш аст ва худаш муайян мекунад ки мо то куҷои ин ҳодиса, то куҷои ин раванд ҳақ будем, ё навиштаи мо ҳақ буд, ё фикри мо ҳақ буд, ин худаш ҷобаҷо мешавад. гуфтанд шумо дар китобатон аз китобҳои нодуруст иқтибос овардед. бубинед, дар бораи иқтибосҳо ман ҳаминро бояд бигӯям ки мо дар он китоб аз китоби тафсири физилоли Қуръон ки ман намедонистам ин китоб дар қаламрави Тоҷикистон мамнӯъ аст ва вазорати адлия инчунин кумитаи дин ҳам ба мо ҳуҷҷате пешниҳод накард ки дар ҳамон рафти тафтиш шуд ки ҳамин китоб ҳамчун китоби экстремистӣ эътироф шуда бошад. ин китобро мо аз хориҷа наёварда будем, яъне шахсан худам ворид накарда будам, ё ки аз
дасти ягон гурӯҳ ё аз ягон шахс нагирифта будем. Инро мо дақиқан аз ҳамон мадраса, яъне китобфурӯши мадраса харида будем ва ман фикр мекардам вақте ки ин китоб дар фурӯш озод аст, яъне иқтибос овардан аз ин китоб ягон мамнӯъ нест. ва иқтибосам чӣ гуна иқтибос буд? Иқтибос таъкид мекард ки мақсад пархошгарӣ ё масалан мусаллаҳ шудан бар зидди як кишвари амн, як кишваре ки ором аст, яъне ҷангҷӯӣ кардан нодуруст аст ва ман ин иқтибосро овардам. ҷадвали рӯз дар зиндон чӣ гуна аст? Як рӯзи инсон дар он ҷо чӣ гуна мегузарад? ҷадвали рӯз дар зиндоне ки ман он ҷо яъне ки ҳукми ҷазоро адо мекардам, субҳ яъне соати 6 саҳар вақте пагоҳи рӯзӣ мардум мехезанд, як 10-15 дақиқа ба машқи пагоҳи рӯзӣ машғул мешаванд. баъдан ҳисобот аст, боз ба тартиб овардани ҷойи хуб аст, боз шустушӯ аст, боз соати 8 ҳамин гуна ҳисобот аст, боз соати 4 соати 9 бега. Хулоса тартиб ва низоми зиндон ҳамин хел аст ки қариб тамоми вақти шумо дар ҳамин ҳисоботҳо, дар ҳамин тафтишҳо ва дар ҳамин низоми муайян кардаи ҳамон муассиса мегузарад. оё ба ҳаёти маҳбас одат кардан мумкин аст? бубинед, инсон як табиати аҷиб дорад ки вақте ки чизе ба табиаташ нест, ба он ҳар вақте ки бигзарад одат намекунӣ, вале як чи дар зеҳнат ҳаст, як чи дар зеҳнат мемонад ки ту ҳамин қадар ҳукм гирифтаӣ ва атрофи ту бо деворҳо, бо панҷараҳо мустаҳкам аст. Ин чиз дар фикри ту мемонад ки ту дигар роҳи баромадан, яъне рафтан аз ин ҷоро то марҳилаи охири ҳукумат надорӣ ва ба ин чиз қаноат мекунӣ ва меравӣ дигар паси зиндагии маъмулӣ ҳамон зиндон. шумо дар як суҳбататон гуфтед ки дар як утоқ бо хуҷакамандир нигаҳдорӣ мешудед. ӯ дар бораи чӣ мегуфт? шояд аз як соле ки ман дар ин муассисаҳо нигаҳдорӣ мешудам, ҷолибтарин ва аз тарафи дигар шояд ваҳшатноктарин ва аз тарафи дигар хотирмонтаринаш ҳамин се шабе буд ки ман бо хуҷа командир, собиқ қумандони фронти халқӣ дар як утоқ нигаҳдорӣ шуда будам ва хеле чизҳо дар ин се шаб ёдам ҳаст, хеле хотираҳо аз ин се шаб дорам ва шояд тӯлонитарин шабҳое ки ман дар ин як сол паси панҷараҳо сипарӣ кардам, ҳамин шабҳое ки бо ҳамин нафар буд. ва сари фурсат ман мегӯям ки чӣ буд, атрофи чӣ суҳбат кардем, он аз чӣ мегуфт, ман аз чӣ мегуфтам ва бештар сари кадом мавзӯъҳо зиёд суҳбат мекард. шояд баъдан ман ин суҳбатҳоро бикунам ҷоӣ. чаро дар моҳи сентябри соли гузашта дархости озодӣ пеш аз муҳлати шумо рад карда шуд? дар зиндон чӣ рафторе доштед ва чаро посух дода шуд ки чунин озодии шумо барои ҷомеа хатарнок аст? бубинед, ман дар маҳбас ягон рафтори ғайримуқаррарӣ надоштам ва тӯли ҳамон 8 моҳ ман ҳеҷ вақт оддитарин, боз мегӯям, боз такрор мекунам, оддитарин қонун, низом ва рафтори зиндонро вайрон накардам. шумо метавонед аз роҳбарияти зиндон, аз ҳамон сардорони дастае ки бо ман сару кор мекардад, инро бипурсед ё худашон агар инсоф дошта бошанд, виҷдон дошта бошанд, бояд бигӯянд ки рафтори мо дар зиндон чӣ гуна буд. гап дар сари ин буд ки роҳбарони дастаи мо ба ман хислатномаи мусбӣ медоданд, мегуфтанд ин хуб аст, рафтори намунавӣ дорад, дар корҳои муассиса фаъол аст ва ҳеҷ қонунвайронкунӣ аз ҷониби ин маҳбус ё маҳкумшуда дида нашуд. баҳоро онҳо медиҳанд, чаро он роҳбарони даста 24 соат бо мо ҳастанд, назорат мекунанд, дар бари мо ҳастанд. вале намедонам ин намояндаи достчитонӣ дар як моҳ 2 бору 3 боре ки меояд чӣ гуна ташхис дода метавонад ки ҳамин шахс барои ҷамъият хатарнок аст ё ки барои ҷомеа хатарнок аст. ина аз куҷо гирифтааст то ба ҳол барои худам норавшан аст ва гоҳ вақте ки ин чиз ба ёдам меояд хандам мегирад ки яъне вақте роҳбарони даста, кормандони муассиса мегӯянд ин ислоҳ шудааст, ин бояд ба сукунати низомӣ равад ва ҳатто худи сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ бо имзои ҷаноби генерал Умар Мансуров
яъне мегӯяд бо калонкаи сукунатӣ равад, ин ҷо ҳаст ки додистони кул мегӯяд ки не, ин ба ҷамъият хатар дорад. оё буд ҳолатҳое ки нисбат ба шумо бадрафторӣ карда бошанд? бубинед, як чизро дар ҳамин ҷо мехоҳам ошкоро таъкид кунам, мехоҳам як чизро воқеан бигӯям, не ин ки ман аз тарс мегӯям ё касе ба ман гуфта бошад ки чунин бигӯ. ман аз соати аввали боздошт то рафтан ба муассисаи ислоҳӣ ҳеҷ гуна бадрафторӣ ё ноэҳтиромӣ атрофи ман сурат нагирифтааст ва бояд аз ҳамон бачаҳое ки дар ҳамин раванд, яъне дар дохили ҳамин муассиса ба ҳар тариқи моро кӯмак карданд, бо як сухани хуб ё намедонам шабе ки сард буд ба мо як рӯпӯши зиёдатӣ доданд, ё намедонам рӯзе ки хӯрок ба мо масалан дастрас набуд, як хӯроки гарм аз ҳисоби худашон доданд. Ман бояд ба ин афрод, гарчанде ман намехоҳам номашонро бигирам, шояд барои корашон, шояд барои минбаъд мушкилӣ барои онҳо эҷод мешавад, вале онҳо шояд алон ин суҳбатро мебинанд, тамошо мекунанд ва ба ҳар яки онҳо бояд ташаккур гӯям ки дар ҳамон мавқеъ онҳо болотар аз ҳамон вазифае ки доштанд, масъулияте ки доштанд, ҳамчун як шаҳрванд, ҳамчун як тоҷик, ҳамчун як фарде ки дилашон барои ин миллат, фарзандони ин миллат месӯхт, новобаста аз вазъи сиёсӣ, новобаста аз вазъе ки супоришро аз куҷо мегиранд, бояд чӣ гуна иҷро кунанд, тамоми роҳашон меёфтанд ки барои ман то чени қудраташон, то чени тавонмандиашон кӯмак кунанд ва ман аз ин афрод бисёр миннатдорам. созмонҳои зиёди ҳомии ҳуқуқ ва ҳамкасбони зиёд аз шумо дифоъ карданд ва талаби озодиатонро карданд. оё ин баёнияҳо ва ин роҳия ба вазъи шумо дар зиндон чӣ таъсире дошт? ман аз як чиз ифтихор дорам. Аз он ифтихор дорам ки дар ин ҷомеае ки мо зиндагӣ мекунем мегӯянд дигар муҳаббат несту, меҳр несту, касе ба касе кор надорад. На, ин тавр нест азизон. ман муҳаббати хелеҳоро дидам, кӯмаки хелеҳоро дидам ва ҳатто дӯстоне доштам, агарчанде инҳо ангушумор буданд, мисли як кӯҳ, шабеҳи як кӯҳ пушти ман ва пушти хонаводаи ман истоданд, то мо ин мусибатро, ин фоҷиаро оромона ва хунсардона паси сар кунем ва ман аз ин дӯстон изҳори ташаккур мекунам ва барои тамоми ҳамон созмонҳову шахсиятҳову нафароне ки холисона, содиқона ва ҳатто ошиқона омадан ин корҳоро анҷом доданд, бароишон изҳори ташаккур мекунам ва миннатдорам ҳастам ки ва ҳамчун як тоҷик ифтихор мекунам ки ман имрӯз дар ҷомеа зиндагӣ мекунам ки мо нисбат ба ҳамдигар бетафовут нестем. нақши вакили мудофиъ дар парвандаи шумо то куҷо муҳим буд? умуман вакилони дифоъ чӣ мавқеъ доштанд ва ҳарфашон то куҷо дар мурофиат таъсиргузор буд? агар хуб мешуд ба ин суол худи ҳамон вакилон ё ҳомиёни ҳуқуқе ки дар он ҷо бигем аз ман ҳуқуқои ман дифоъ карданд посух медоданд, вале як чиз барои ман хурсандиовар буд, як чиз барои ман хеле он шабрӯз ба дардам мехӯрд, ин буд ки вакили дифоъ, яъне ман ҳамон вакилони дифоъ вақте ки ба назди ман меомадам, ман аз дидани онҳо хушҳол мешудам. вақте ки шумо чанд рӯз дар боздоштгоҳ қарор мегиреду танҳо ҳастеду мехоҳед касеро бинед, аз аҳволи хонаводатон пурсед дар ҳамон рӯзҳои аввалу аз аҳволи мардуму дӯстону рафиқон, ин ҷо нақши вакилони дифоъ ёни ҳамон адвокатҳое ки мо мегӯем хеле муҳим аст. Яъне онҳо як пуле мешаванд, як пули иртиботӣ миёни шумо, миёни хонаводаи шумо, миёни дӯстони шумо, миёни ҷомеаи шумо. Чун онҳо мебинанд вақте мебинанд шумо солимест, дурустед ё намедонам аҳволатон хуб аст, ҳадди ақал ҳамин хабара, ҳамин ахбора ба волидонатон, ба дӯстонатон, ба ҷомеа вақте ки ироа мекунанд, фикр мекунам ин ҳам як хизмати хеле хуб аст ҳамон шабу рӯз, махсусан дар баъзе аз моддаҳое ки имрӯз вақте ки бо он моддаҳо инсон муҷрим шинохта мешавад ё ки нисбаташ айб эълон карда мешавад, хелеҳо фосила мегиранд, хелеҳо канор мераванд, хелеҳо дуртар мераванд, ҳатто дӯстони наздикатон, ҳатто шиносҳои наздикатон, ҳатто хештабононатон, то бифаҳманд ки асли қазия чи аст. Вале барои дар ин муҳит, дар ин шароит, ин ҳам як нав ҷасорат аст, як нав намедонам хизмат мегӯем, ин ки вакили дифоъ ҳадди ақал медорад ва аз аҳволи ту мепурсад. Ман фикр мекунам то ин ҷои кор онҳо хизмате карданд. оё қабл аз раҳоӣ ба шумо шарте гузошта шуд ки
баъди аз зиндон баромадан фалон корҳоро нахоҳӣ кард? Не, бубинед, шартгузорӣ набуд, вале суҳбат буд. Ман бо чанд аз баъзе фардҳоамон суҳбат мекардем. Хуб, як суҳбатҳое мешуд қаблан аз он ки зиндониро аз зиндон вақте ки озод мешавад, ки муҳлаташ ба анҷом мерасад, хуб, як суҳбатҳое мешавад, як ҳарфҳое мешавад, ки ин шояд расмӣ нест ва шарти асосӣ нест. Яъне ин шумо баромадед ва ин чизҳоро масалан баъд корҳое кардед, пайгарди қонунӣ ҳам надорад. вале як чизое аст ки байни худи ҳамон маҳбус ва худи роҳбарияти зиндон шояд бимонад. оя суоле ҳаст ки ман напурсида бошам ва ё шояд паёме доред ки мехоҳед бигӯед? паёми ман ин аст ки мо ин ватанро дӯст медорем, ин кишварро дӯст медорем, ин миллатро дӯст медорем. фақат ин ки баъзеҳо мехоҳанд бо дигар дидгоҳ зиндагӣ кунанд, баъзеҳо мехоҳанд фикри дигар дошта бошанд, баъзеҳо мехоҳанд ин масъала зудтар ҳал шавад, баъзеҳо мехоҳанд ҳолати иҷтимоии мардум дигар дошта бошад. ва давлатмардони мо, онҳое ки сари ҳокимиятанд, бояд бо ин чиз канор биёянд. вақте ки мо миллатсозӣ мегӯем, бояд ҳама дар ин миллат бошанд, бо ҳар дидгоҳу ҳар фикре ки бошанд. хуб, агар мақбул набошад, агар барои ҷомеаи мо хатар дошта бошад, мегӯем ин хатарнок аст, ина бояд бо роҳи гуфтугӯ, суҳбат ва диалог ҳал кунем, ё ки роҳҳои дигараш. вале ҳама ин ватанашро дӯст медорад. ҳеҷ кас ба ин миллат, ба ин сарзамин душманӣ надорад. вале нигоҳ ба масъалаҳои иҷтимоӣ, нигоҳ ба ҳукумат, нигоҳ ба иқтисодиёт, нигоҳ ба мансабдоре, нигоҳ ба фарде, нигоҳ ба гурӯҳи дигар аст. ва ҳар кас дидгоҳҳои худша дорад. ва инро набояд ҳамчун душманӣ, ҳамчун бадбинӣ мо қабул кунем, ки ин фоҷиа аст. мо бояд ҳамаро дар ин миллатсозӣ ва дар ин ташаккули давлатдорӣ бояд бо ҳам бошем. ва онҳоям ки назари дигар доранд, дидгоҳи дигар доранд ба мавзӯъ, чӣ кор кунем? Бояд атрофи худ ҷамъ бошем ва кишварро пеш бибарем, мамлакатро пеш бибарем.